салому дуруд ба мухлисони барселона. шаби гузашта барса дар даври 20-уми ла лига дар меҳмонӣ бо гранада бозӣ дошт. бадбахтона дар ин бозӣ боз ду футболбози дигарро аз даст додем ва нест бозие ки барса як-ду футболбозашро аз даст надиҳад. гарсия ҷароҳат бардошта якчанд ҳафта аз тамринҳо маҳрум гашт ва гавӣ бошад корти сурх гирифт ва ҳадди ақал аз иштирок дар як бозӣ маҳрум гашт. имрӯз мо дар бораи бозӣ пурратар гап мезанем. дӯстон, рӯз то рӯз футболи дастҳоӣ баргашта истодааст ва моро ҳар рӯз қариб тоб рақобатҳое интизоранд. дар ла лига дастҳое ки барои рохати лигаи чемпионон мубориза мебаранд виларреал ва атлетико байни худ рақобат доранд. бозии беҳтарин дигар дар фаронса доир мегардад ки лион дар майдони худ псжро пешвоз мегирад. дар италия бошад рома бо жозе маурино ювентусе ки мехоҳад ба зонаи лигаи чемпионҳо барояд рақобат мебандад. оё ювентус метавонад ромаро мағлуб созад? тамошои бозиҳоро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё. вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСАТЖ. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Алвес, Пике, Гарсия, Алба, нимуҳофизатгарон Нико, Бускес, Гави, ҳамлагарон Люк де Йонг, Ферран Юдгла, Усман Дембеле. дар дақиқаи нуҳуми бозӣ Гави аз канори чап ба Люк де Йонг партоф иҷро кард ва бо зарбаи сар де Йонг исои бозиро кушод, аммо довар офсайд ба қайд гирифт, зеро пеш аз ин Гави дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. чанде баъд аз ин ҳамла Ферран Юдгла бозам ба Люк де Йонг партоф кард ва Люк бо усули акробатии каждум зарба зад, вале дақиқ набуд зарбааш. баъди як иштибоҳи ҷиддии муҳофизатгарони Барселона, футболбози Гранада тӯбро дар ҷаримагоҳ соҳиб шуда зарба зад, аммо Тер Штеген бо як маҳорати олӣ дастаашро аз гол наҷот дод. охирҳои қисми аввалро футболбозони Барса пурра дар нимаи майдони Гранада гузаронинданд ва пайваста ба ҳуҷум мегузаштанд, аммо зарбаҳои онҳо бо гол анҷом наёфт ва қисми аввал ба охир расид. бозам такрор мекунам, Люк Ибрагимович де Йонг. чунин зарбаҳоро мо фақат дар иҷрои Ибрагимович медидем. ҳоло бошад муҳисафидоне ки чашмонашон телевизорро хира мебинанд, баъди ду бозии охир бо набераҳояшон баҳсу ҷанҷол намуда онҳоро калташаб дорад ки ин Ибрагимович аст, Люк де Йонг не. Дембелеро дар қисми аввал фақат сиёҳияш метофту халос, намедонам барои чӣ. зеро истеъдоду техникаи суръате ки ӯ дорад кайҳо боз миёни муҳофизатгарони Гранадаро 360 градус бояд тоб медод. шояд хоҳиш надорад. усман бисёри баъд тӯбро гум карда истодааст. дар қисми аввал фақат Гарсияро махсус қайд карда метавонем, зеро аз нигоҳи тӯбро дуруст идора карданаш, рабудани тӯб аз рақиб, партофтои диагоналӣ дар ҷойҳои холии майдон Гарсия беҳтарин буд. доварони ла лигаро бояд айнакҳои шикофи шишаҳояшон калон харанд мисли шикофҳои худашон, зеро бобу калони дар ҷанги бузурги ватанӣ иштирок кардаи маро дар назди агар вар мешиноданд, ӯ дида метавонист ки Гави дар ҳолати офсайд қарор надорад. голи 100% Барселонаро ба қайд нагирифтанд. аз ҳама зиёд Нико тӯбро ба дарвозаи рақиб наздиктар мебурд, аммо бозам зарбазани дақиқ ба Барса намерасад. дар дақиқаи 57 Ферран Юдгла дар канори рост Дани Алвесро пайдо мекунад ва Алвес гӯё ки мисли баскетбол тӯбро бо пои не бо дасташ ба Люк де Йонг дақиқ партоф мекунад ва ӯ бо зарбаи сар дарвозаи Луиш Максимианоро рахна намуда исои бозиро мекушояд. дар дақиқаи 75 Дани Алвес аксулҳуҷуми Барсаро оғоз менамояд ва дар натиҷа Абди Эзалзоли як нафарро дар ҷаримагоҳ фиреб дода зарба зад, вале каме дуртар аз дарвоза. Гави дар маркази майдон аз пушти рақиб қоидаи бозиро дағалона вайрон намуда корти зарди дуюми худро гирифт ва бо корти сурх аз майдон ронда гашт. дар дақиқаи 83 баъди зарбаи рақиб берун аз ҷаримагоҳ бозам Тер Штеген Барсаро наҷот дод. дар дақиқаи 89 баъд аз иҷрои зарбаи кунҷи Антонио Пуэртас тӯбро дар ҷаримагоҳ соҳиб шуда исои бозиро баробар намуд ва ҳамин тавр бозӣ мусовӣ хотима ёфт. Люк де Йонг билохира голе ки сазовор буд ба нишон расонид. рӯзноманигори маъруф Хави Мигел гуфтааст ки баъди чунин бозии Люк де Йонг ва бемасъулиятии Мемфис Депай дар майдон агар ман дар Барселона мебудам, фикрҳоямро доири фурӯши футболбозон иваз мекардам. яъне Мигел дар назар дорад ки аз Люк де Йонг дида Депайро фурӯшам беҳтар аст. ман ба фикри ӯ мувофиқам, вале айни замон на Люк де Йонг дар кор аст ва на Мемфис Депай. биёед масъулияти як футболбози 38-солаи Барселонаро бо яке аз лидерони ва беҳтарин нишонзани Барса дар ин мавсим Мемфис Депай муқоиса менамоем.
дар дақиқаи 74 дар хати ҷаримагоҳ Алвес бо як падкати оли тӯбро соҳиб гашта аксулоҷими Барсаро оғоз намуд ки қариб Юдгла гол мезад. Аммо Депай чӣ? Таоман ман эҳсос накардам ки Депай хоҳиши ғалабаи Барселонаро дорад. Аҷоибаш он аст ки 5 сол пеш Алвес охирин бозиашро дар Барса маҳз бар зидди Гранада барпо намуда буд ва дар он бозӣ партофти головар анҷом дод. Ҳоло бошад дар бозии нахустинаш дар Ла Лига маҳз бар зидди Гранада бозам партофти головар анҷом дод. Пеш аз бозӣ баъди анҷоми тамрин Алвес нишони Барселонаро дар майдон бо пой зер накард ва нишон дод ки чӣ гуна бошгоҳ барояш муқаддас аст ва футболбозоне ки аз пушти ӯ меомаданд онҳо низ ин корро накарданд. Ҷавонон бояд дарси ибратро барои дӯст доштани бошгоҳ ва эҳтиром кардани он маҳз аз Алвес омӯзанд, на аз Каутинову, Умтитиву, Депаю, Дембеле. Пеш аз бозӣ ман қайд карда будам ки Гранада ҳатман дар майдони худ як гол мезанад ва футболбозони мо баъди қисми аввал новобаста аз натиҷаи бозӣ рӯафтодаву хаста мегарданд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Барселона дар мавсими имсола бо сабаби голҳое ки баъд аз дақиқаи 85 сар додааст 6 имтиёзро аз даст додааст ва ин боиси таассуф аст. Зеро агар чунин намебуд мо ҳоло дар се гонаи беҳтарини Ла Лига қарор доштем. Шумо бошад дӯстон дар бораи ин бозӣ фикру андешаҳои худро дар комментария нависед. Ки беҳтар буд ва ки бадтар ва киро бояд ҳатман дар трансфери зимистона фурӯшанд. Аммо бародарон, дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.